дуруд мегӯем ба шумо бинандаҳои азизи шабакаи Сафина ва дӯстдорони барномаи Хони Тоҷикистон. Ин навбат дар ин барномаи навбатӣ мо қарор дорем дар хонаи Апай Рано ва имрӯз барои мо омода мекунанд як хӯроки хеле болаззат. Инам ном дорад ҷавҳарӣ. бори дигар салом алейкум. Салом алейкум, хуш омадед. саломат бошед. Хоб, барои хӯроке ки имрӯз омода мекунем гуфтем кадом маҳсулотҳо лозим аст? Апай Рано. Имрӯз мо хӯроки бо номи ҷавҳарӣ омода мекунем. Хоб. Ба мо сабзи лозим аст, Хоб. мош лозим аст, гӯшти қима кардашуда лозим аст, лобиёи сафед лозим аст ва нах худ лозим аст. ҳамчун кабудӣ. ҳамчун кабудӣ дар охир ва аслан хӯроки мо ки ҷавҳарӣ ном дорад, асоси хӯроки мо ҷавҳарӣ аст. Мана ин ҷавҳарӣ мо лозим. хеле хуб. бори дигар мегӯям ки хӯроки мо омода мешавад фақат аз анамун донагиҳо ба қавле. гуфтем ки мош, лубиёи сафед, нахуд, гӯшти қима кардашуда, сабзӣ, кабудӣ ва асосаш номи анамин хӯроки мо аст. Инам бошад ҷавҳарӣ. номи хӯрок низ ҳамин аст ва мебинем ки то кадом андоза лаззат дорад, чӣ гуна аст, мо инро хоҳем фаҳмид ва ман фикр мекунам ки аксарияти шумо низ ин хӯрокро аввалин маротиба, хоб, номашро шояд баъзеатон шунида бошед, аввалин маротиба мисли ман ва мебинем ки чӣ гуна оғоз мегардад. хуб, бисёр номаш чӣ мегӯянд, хуб, соз ва лаззаташ низ фикр мекунам ки бисёр болаззат меояд. акнун аз чӣ шурӯъ мекунем? Аз реза кардани сабзӣ. яъне ман мебинем ки дар ин ҷо сабзӣ хеле кам аст, яъне ки ду дона аст. Ду дона сабзӣ кифоя аст, барое ки дар хӯроки мо хӯроки миллӣ аст, хӯроки косагӣ аст. Ба он бисёр сабзавот илова кардан ба мо зарурат надорад. Бале, барои ҳамин ду дона сабзӣ ба мо кифоя мебошад. бинандаҳои азиз, ман халал намерасонам ба Апай Рано ва мебинем ки то кадом андоза чӣ гуна омода мекунанд. хоб, ҳам суҳбат хоҳем шуд ва аз нозукиҳои ин хӯрок ва умуман хӯрокҳои миллӣ ба мо маълумот хоҳад дод. моро тарк накунед. соли анъанаҳои миллӣ мебошад. барои ҳамин ман тавсия медиҳам ки ба ҳамаи бонувони Тоҷикистон бисёртар аз ҳамин хӯроки миллӣ истифода баранд ва ҳамзамон ҷавҳарӣ ин хӯроки парҳезӣ мебошад. ба ҳамин хотир ҳам дар ҳавои баҳорӣ, дар фасли баҳор ҳамин хӯрокро бисёртар истеъмол кунанд беҳтар аст, барое ки баъди тайёр шудани ин таом мо метавонем ба таом чакаам низ лозим меояд. ин дар охир аст. баъди омода шудани таом хушхӯр мешавад. барои парҳезӣ буданаш бисёртар бонувони мо бояд ин таомро истеъмол кунанду ба хонаводаи худ пешкаш кунанд. мо аслан бояд модарон ба фарзандони худ пеш аз омода кардани ин хӯрокҳо ба назди худ фарзандони худро бигирему ба фарзандон фақат бигӯем ки фарзандам, ман чӣ ки мепазам бояд дар наздам ист ки то ба дараҷаи омода шудани ин таом ба ӯ бубинад ки чӣ тавр таом тайёр мешавад. барои ҳамин, барои омӯхтан боки надорад, фарзанд бояд дар назди модар биистоду тамоми хӯрокҳое ки модар мепазад ба фарзандон, ба хешу таборон, ба авлодон, аслан бисёртар ба фарзандони худ, фарзанди худ дар назди модар истода ҳамин хӯрокро омӯзад. бартарии ин хӯрок дар ҳамон аст ки сабзавот умуман ба ин хӯрок
лозим намеояд ғайр аз сабзӣ ин барои он мо сабзиро илова мекунем ки хӯрок худаш ҷавҳарӣ аслан бо донагиҳо иборат аст. барои ҳамин ба дохили ин картошка, пиёз ворид кардан зарурат надорад. барои ҳамин яке аз сабзавотҳо ҳамин сабзиро мо илова мекунему халос. баъзан занҳои ман таҳқир карданӣ нестам. ман ба иззати нафси ба ягон зан расида нестам. ман худам зан ҳастам. баъзан занҳои мо мегӯянд ки гӯшт ё ин ки гӯшти қима карда набошад мо таом тайёр карда наметавонем. на, хато мекунанд. мо ҳамин ҳози ҷавҳарие ки тайёр мекунем мо метавонем гӯшти қима карда шуда ба дарунаш бор накунем. лекин барои бомазза шудан ин аз шароит бошад ба дарунаш қима карда шуда ба даруни авқоти ҷавҳарӣ илова мекунем. набошад агар ҳатто ҳамин ҳам лозим намеояд ба дохили ҳамун ҷавҳарии худ бор кунем, илова кунем. барои ҳамин занҳои муҳтарам, мо зан ҳастем, бояд зани моҳир бошем. аз як алаф бояд аз як хамиру аз як алаф ҳатто равған, ҳатто гӯшт, ҳатто гӯшти қима карда шуда лозиму зарурат надорад. аз алафу хамири як завола мо метавонем тӯҳпа карда назди фарзандони худ бимонем, назди хешу таборони худ бимонем. акнун ба гӯшти қима карда шуда намак ва мурчро илова мекунем. баъди илова кардани мурчу намак омехта мекунем. баъди илова шудани мурчу намак гӯшти қима карда шударо бо ин зайл кулула карда ба табоқча мегирем. бори дигар хотиррасон менамоем бинандагони гиромӣ ки он нафароне ки тоза ба шабакаи Сафина пайвастанд, шумо барномаи Хони Тоҷикистонро тамошо доред ва имрӯз барои мо апаи Раъно як хӯроки хеле болаззат омода мекунем. бошад хӯрок ном дорад ҷавҳарӣ ва қисмати аввалро гуфтем ба охир расондем ва лӯбиёи сафед, нахуд, мошро бо ҷавҳарӣ вориди дег кардем ва қисмати дигараш ин буд ки майда кардани сабзӣ, хуб майда кардани кабудӣ ва ба як зайли муайян хуб шакл гирондани гӯшти қима карда шуда. инро низ ба охир расонданд апаи Раъно ва мебинем ки ҳозир боз чӣ кор мекунем. акнун ин корро низ ба охир расондем. акнун чӣ кор мекунем баъдан? баъде ки мо мош, лӯбии сафед, нахуд ва ҷавҳариро ки дохили дег кардему каме намак пошидем, инҳоро низ ба дохили дег ворид мекунем. ташаккури зиёд. ва акнун бинандагони гиромӣ, баъд аз як лаҳзаи дигар вориди дег мекунем ин маҳсулотҳоро ва мебинем ки боз чӣ лозим аст барои хӯроки моро тарк накунем.
акнун донагиҳоро вориди дег мекунем. баъди донагиҳоро ба вориди дег кардан, қимае ки мо бо ин шакл қулула карда будем, инро низ ба даруни дег як дона ба аз ҷои ҷӯшида истода бор мекунем. сабзиро низ ба дохили дег ворид мекунем. акнун бинандагони гиромӣ, билохира омода гардид хӯроки мо бо номи ҷавҳарӣ ва апай Рано. чикор мекунем? ба кашидани таом мегзарем. марҳамат. марҳамат. хоб хеле лазиз. ташаккур. хӯроки мо низ омода шуд ва меравем ба сари дастурхон. акнун бинандагони гиромӣ, расидем ба нуқтаи асосии барномаи Хони Тоҷикистон. имрӯз хӯроки омода намудаи апай Рано бо номи ҷавҳарӣ омода шуд ва мечашем ва мебинем ки чӣ гуна лаззат дорад ин хӯрок. чикор мекунем? марҳамат ҷамшидҷон, бо иштиё бошед. бо иштиёи том. ба шумо низ иштиёи том. раҳмати калон. ва акнун бинандаҳои азиз, лаззаи ҳассос ман мечашам. низ хӯроки бисёр таъми махсусе дорад, таъми ба худ хосе дорад. бале хӯроки омода кардаи шумо бо номи ҷавҳарӣ. бинандаҳои азиз, ман аз шумо изҳори сипос мекунам барои омода кардани як хӯроки хеле болаззат, хӯроки миллӣ. ва ман боварии комил дорам бинандаҳои азиз ки шумо низ дар хонаатон ин хӯрокро дида омода мекунед барои фарзандони худ, барои аҳли оилаи худ. ман аз шумо изҳори сипос менамоям ва фикр мекунам ки бинандаҳои азиз низ аз ин хӯрок омода мекунанд дар хонаҳошон. ҳамин тавр аст? бале, хушомадид мегӯям ҷамшидҷон ба хонаи мо. ташаккури зиёд. ба мизи мо. бисёри сипос. ва бинандаҳои азиз, инҷо бошад барномаи навбатии Хони Тоҷикистон аз хонаи апай Рано ба охир мерасад. ман фикр мекунам ки шумо низ ин хӯрокро дар хонаатон омода мекунед. хӯрок бо номи ҷавҳарӣ ва барои рушди ҳунарҳои мардумӣ ва хосатан хӯрокҳои миллии тоҷикӣ бетараф нахоҳед монд. барномаи моро ҳар ҳафта тамошо кунед ва лаззат баред. то дидори навбатӣ, худо нигаҳбон.